салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Тамошобинои азиз, мардуми шаҳри Тоҷикистон, иншааллоҳ ман Абдулҳай ҳастам ва мехостам як видеоролики навбатӣ бикунам. Хай хулоса ин видеоро ҳам гап мезанам, аялам нишон метавам. Хуб, хулоса ине ки масъала ине карош ки дар бораи фарҳанги миллии мардуми Олмон, Германия. Фарҳанги миллӣ чӣ хеле дамо ҳасте ку атлас пӯшен, адрас пӯшен. хуб, пеши атлас адрас ҳамея бигӯм ки яке аз осорхонаҳои бигам осорхона ама дуруш ҳаст, мисол церквҳои қадимтарини шаҳри Кёлн дар Германия ҳаста. зиёда 7-8 миллион 10-9 миллион мардум турист ҳар сол инҷа меян барои суратгирӣ ва ҳамин чизи таърихия диданӣ. хуб, бале, мо атлас адрас гуфтем, мақсад ки мардума ташвиқ мекардан ки ҳами шумо ҳам хеле чиза бупӯше, кадом миллате ки бихоҳанд ки аз байн бибаранаш, аввал либосша, фарҳангшане ки аз байн мебаранд, баъд ӯ одам ба ӯ давлат кароҷи полни нест мешида буда. Короче, ҳам ки миллат айбанд мерафта, вай бояд ки фарҳанги хича дошта боша, либоси хича дошта боша, агар надошта боша, я аз байн мерафта буда аст. ва мо шумо медонем ки ҳар як кишвар барои худаш фарҳанг дора, таърих дора, либос дора, чизе махсус дора. Баъд Германия яке аз кишварҳои пурқуввате, мисол яке аз кишварҳои абвалқудрате ки дунёро бигим ё кишварҳое ҳастанд ки дунёро руководӣ мекунанд, управлят мекунанд. ҳам хеле кишварҳо ин ҳозир мебинем ки дар танаи ягон кас ягон либоси махсуси миллие ки немисо ҳаста. ягон каса шумо фарқ мекунед ки масалан дар ин байни миллата ҳаминҷа чанд намуд ина сатраки мошааллоҳ чанд намуд миллат ҳаста. франсуз, италиянц, испанец, португалец ё финландец, шведец, норвеж, ҳар любой миллат ҳаста. хулоса шумо бибинед ки ягон кас либоси махсус тоқӣ чӣ хеле дамо ҳаста. як тоқиш бифаҳмем тоҷика ё кита атлас бифаҳмем ки зани тоҷика. ина шумо бинед ки меояам хеле ки ман фикр мекунам ки фикр не я аниқ медонам иншааллоҳ ки бояд душманои исломам просто ҳамин чиза баҳона мекунанд ки што мардум садри ҳиҷоб напӯша. бинед юбкапӯш пурра дар Тоҷикистон ягон мухолифат надорам ба юбкапӯшо, бисёртар ба ҳамин садри ҳиҷобпӯшо мухолифат доранд. бибинед шумо ку ягон чиз дора. лекин иншааллоҳ видеоро пайгирӣ кунед. дар оянда як видеои хуб мерем вазорати маорифи тандурустиш, амнияти миллиш, дигари ҷош мо шуморо нишон медиҳем ки чӣ хел миллисаш ба мардум муомила дора, чӣ хел бигӯм духтуруш, маълимуш. хуб, чӣ хел мақсад ки ҳам мардуме ки коргарои бигем давлатиян хизмати халқа бояд бикунанд, чӣ маълим, чӣ духтур, чӣ миллисаш, дигараш чӣ гуна муомила доранд, чӣ хел ба ҷои кор ҳозир мешаванд, чӣ хел сар либос мепӯшанд, чӣ хел қатъи мисол муштариҳо муомила доранд. иншааллоҳ ки мо видео мекунем дар шумо мепартоем ва подписатсия кунем каналда. иншааллоҳ видеоро мепартоем, тамошо кунед. ӯ якчанд видеое ки мисол ман партиягӣ будам, видеоро мегиранд мебаранд дар дигар каналҳо. бачаҳо хоҳиш мекунем видеоро набаре. иншааллоҳ ҳамн видеоро ҳам оригиналша бипартоен то ки мардум бифаҳманд. аз канали халифа ва сарез тж метавонед ки видеои ҳамн пара оригиналша дастрас бикунед. хуб, хулоса ин ки ман зиёда 2 солши дар ҳаминҷа ҳастам. иншааллоҳ ку ман фақат кишвари аврупоӣ фақат минусаша гап мезананд ки ӯ масалан ё грубашам бигем галубой доранд, аксараш галубой, дигара и хеле у хеле. агар хеле бигем ҳамин Тоҷикистонам Раҳмонов иҷоза дод барои галубойро зиндагӣ кардан. зиёда 35-40 ҳазор галубоя сабти ном кардагиянд. не ки валлоҳи қасам мехӯрам, ман дар ҳамин 2 сол ҷо шудам ҳаминҷа ман ягон галубоя дег нест дар ҳаминҷа. ман надидам ягон галубоя. хуб, фақат ин ки иншоаллоҳ ки видео ба шумо фоида дора. ин главный вокзал шай фоидааш ҳамея ки
шумо мақсад ки фирефта нашавед. У то што баёшон мегӯянд ки мо фарҳанг бояд атлас адрас боҳона мекунанд ва ягон фақат як гапи пучай вай фақат душмани исломанд ки мехоҳанд ки ами фитна партоянд байни мусалмону дини ислом байан баранд тамом дига ягон чи нестаи ки мисол то што мо мехоҳем ки фарҳанг беста исусу беста хайна китай атлас пӯшонди ё адрас пӯшонди ришча гирифтӣ чӣ мешава мардуми шикамш сер мешава буруд шумонди экономика тоҷикистон баланд мехеза агар миллата дӯст бидорӣ заводу фабрика бисоз миллат ҳабитеқа дӯстш медорӣ ки айбайн нарава заводу фабрика бисоз ки дар россия киштанан қариб миллат хиш нест шидагиай ҷое ки тоҷикистон кор куна ба ҳазур мошалло кор куна накишанаш миллат айбайн нарава агар мехоҳем ки ҳукуматдоро ки миллат тоҷик айбайн нарава алахусус ба эмомалӣ раҳмон ва дигар навкорош хоб видеоро мисол бикунен иншааллоҳ подписатсия кунен тамошо кунен ба наздикӣ иншааллоҳ видеои навша мепартоем хоб хулоса ин ки дигар сухана зиёд намекунем салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату видео дуруз бад нашавад иншааллоҳ видеои навбатия мепартоем аллоҳ нигаҳбон боша ҳар як миллати мусалмони